зан агар оташ намешуд, хом мемондем мо. норасида бодаи дар ҷом мемондем мо. оташи зан буд ки мо сӯхтему сохтем, варна чун санги сари аҳром мемондем мо. модарон бузурганд, модарон фариштае ҳастанд дар рӯи замин беболу пар. ва ҳар як кори модар, ҳар як сухани модар барои мо ғанимат аст. куҷо буд бе ту шаҳди зиндагонӣ, намешуд бе ту маънои маонӣ. ба номат сар намешуд ҳарфи гулҳо, намебуд ҳастии зан меҳрубонӣ. бузургии ту танҳоро башар кард, шаби тори заминро чун саҳар кард. агар мард рафту қадри зан надонад, русуми номусу нанг кай ба сар кард. ба дӯши ту баду неки ҷаҳонҷо, суханҳоят китоби орифонҷо. каломи додхоҳӣ аз бароят, барад дасти дуо то каҳкашон ҷо. сад ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасту дуои модар. бишнид гар садоям дунёи сахтгӯшон, ангезаест шояд аз алаҳои модар. гар шераке сурудам аз буду аз набудам, дар тинатам сиришта сӯзу навои модар. оғози офариниш дар раҳми ӯст зин рӯ, сад достон барояд аз як ҳиҷои модар. ман як нафас набошам бе ёди зоти қудсаш, аз сарсупурдагонам ҷонам фидои модар. аз саъвату зи шӯҳрат гар ба фалак занам сар, таъзим мекунам боз дар пеши пои модар. хира бар он касонам ки аз хештан ризоянд, як бор ношунида ҳарфи ризои модар. ғофил аз он ки хуршед аз шарқ барнахезад, бошад тулӯгоҳаш аз хокҷои модар. гардун сафо надорад, чашмаш зиё надорад, гар дар замин набошад нуру зиёи модар. дунё бақо надорад, аммо ба рағми сад марг, бошад бақои олам маҳзи бақои модар. монад замин зи сайрон, афлок ҳам зи даврон, гар як нафас наҷунбад дасти сахои модар. вақте ки мо дар деҳаи тангаӣ ноҳияи ваҳдат зиндагӣ мекардем, модари ман ҳамчунин нонҳои калон мепухт ва ин лаҳзаҳо ба ёдам омаданд.